агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 20 январи соли 2023 бо нашри як изҳорот пеш аз худкушиаш таҳти бозпурсӣ аз сӯи кормандони ин идора қарор доштани сардори шӯъбаи назорати кӯмакпулиҳои иҷтимоии раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Панҷакент Баҳромов Асадҷон муроҷиаташро тасдиқ кард, вале гуфт ки кормандони агентӣ дар худкушии Асадҷон Баҳромов гунаҳгор нестанд, ҳарчанд дар сомонаҳои хабарӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ сабаби марги Баҳромов ба тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятӣ нисбаташ оғоз шуда маънидод шуда истода бошад ҳам, вале бо чунин тарзи инъикос намудани ҳолати мазкур тобиши иғвоангезона дошта ба ҳақиқат номувофиқ мебошад ва марги номбурда ба фаъолияти мақомоти агентӣ иртиботе надорад. таъкид шудааст дар изҳороти агентӣ аввалин шуда хабари худкушии Асадҷон Баҳромовро пойгоҳи хабарии Бомдод нашр кард. манобеи Бомдод гуфта буданд ки Баҳромов рӯзи 11 январ дар пайи даъватҳои пайдарпай ба агентии мубориза бо коррупсия худро ба дор овехтааст ва кормандони достонӣ аз ҷайбаш номаи пеш аз марги ӯро пайдо карданд. ду корманди агентиро ки номашон дар он нома зикр шуда буд таҳти пурсуҷӯ қарор доданд. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шарҳи ин қазия дар изҳороташ тасдиқ кард ки 14 ноябри соли 2022 аз ҷониби шӯъбаи минтақавии агентӣ дар водии Зарафшон нисбат ба сардори шӯъбаи назорати кӯмакпулиҳои иҷтимоии раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Панҷакент Баҳромов Асадҷон Мардонович бар асоси моддаи 314 қисми 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. бо мақсади таъмини тафтиши ҳамаҷониба холисона ва пораи ҳолатҳои кор дар доираи парвандаи ҷиноятии мазкур Баҳромов ба сифати гумонбаршуда мавриди пурсиш қарор гирифтааст. амалҳои тафтишотӣ нисбат ба Баҳромов бо таъмини риояи ҳуқуқҳои конститутсионии ӯ ва талаботи моддаи 46 Кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳуқуқҳои мурофиавии гумонбаршуда аз ҷумла ҳуқуқ ба ҳимоя ва изҳори рад намуданро пешбинӣ мекунад, роҳандозӣ гардидааст. дар рафти тафтиши пешакӣ гумонбаршаванда Баҳромов оид ба фаъолияти мақомоти таъқиби ҷиноятӣ ягон маротиба изҳори нигаронӣ накардааст. таъкид шудааст дар изҳорот аммо меафзояд агентӣ саҳнаи 11 январи соли 2023 Баҳромов дар манзили истиқоматии худ воқеъ дар шаҳри Панҷакент кӯчаи Шерализода 26 худро ба дор овехтааст. агентӣ бо айби кормандонаш худкушӣ кардани Баҳромовро рад мекунад, вале мегӯяд новобаста аз ин сабабҳои марги Баҳромов аз ҷониби мақомоти прокуратура мавриди санҷиш қарор дорад.